Ва он чӣ аз мол ё ғайри он кам ё бисёр дода шудед, ва онро барои ризояти Аллоҳ нафақа кунед ва ё назреро ба гардан гиред, ба дӯш бигиред, Аллоҳ онро медонад ва бинобар ниятҳоятон ба шумо савоб медиҳад. Ва касе ки ҳаққи Аллоҳро манъ мекунад, вай ситамкор аст ва ситамкоронро ягон мададгоре нест, ки аз азоби Аллоҳ онҳоро халос гардонад. Ситамкоронро ягон мададгоре нест. Дар дунё фикр мекунанд баъзе ситамкорон, ки онҳоро мададгорашон ҳаст. Ҳар як ҷоҳилро боз раисе аст, ки дар ҷоҳилият вайро зиёдатӣ мекунонад. Аммо онҳоро дар рӯзи ҷазо ҳеҷ мададгоре нахоҳад шуд, нахоҳад буд. Аз ин хотир худи ҳозир ислоҳ шавед ва дигар шавед. Ман медонам, ки якду худи наздикони ман, шиносони ман дар баъзе мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор мекарданд, аммо дар солҳои 2012, 2013, 2014 каме мушкил шуд. Аксар аз онҳо муъмину мусалмон ҳастанд ва ҳамон вақт низ дар утоқи кориашон вазифаи дар дӯш ба онҳо Аллоҳ таоло мондаашро иҷро мекарданд. Яъне кадом вазифа? Намоз мехонданд. Яке аз аркони ислом намоз хондан аст дар вақташ. Ва он нафароне, ки дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор мекарданд, ва худи ҳозир низ ман бовар дорам, ки бисёр нафарон кор мекунанд, онҳо намозашонро дар вақташ иҷро мекунанд, дарашонро қулф мекунанд, мехонанд намозашонро. Ва онҳое ки дар имонашон дар мизон буд, аксарияташон гуфтанд, ки дигар ман то кай вазифаи имрӯзае, ки бисёр саволу ҷавобҳои зиёдатӣ дорад ва ҳамчунин ҳақоратҳо мешунаванд аз раис, аммо Аллоҳ таолое, ки барои инсон чашми бино додааст, забони гӯё додааст, шунавоӣ додааст ва дасту пой солим додааст, ки роҳ гашта метавонад ва ҳақорат намекунад имрӯз ҳеҷ касро, беҳтараш ибодати Аллоҳ таолоро мекунам, гуфту он мақомашро, вазифаашро пул дода партофту рафт бисёриашро, чун ман мешинохта, ман чанд нафарашро аз онҳо мешиносам. Ва воқеан як боз чанд вақт пеш яке аз наздикони мо, яке аз дӯстони ман занг зада буд, гуфт, ки ман ба духтур муроҷиат кардам, барои дуруст кардани пойҳояш маблағи бениҳоят калон, ҳазорҳо долларро талаб карданд. Яъне пояш имрӯз маъюб гаштааст, яъне дуруст буд ва баъд аз як гӯё садама ду пояш имрӯз маъюб шудааст, яъне кор намекунад. Вақте ки духтурон дида баромаданд, яке аз духтурони хориҷа гуфтааст, ки барои дуруст кардани пойҳоят маблағи бениҳоят калон лозим аст. Барои ман муроҷиат кард, ки то ки мо эълон кунем, ягон маблағ ҷамъ кунем. Ман ба чӣ хотир ин суханҳоро барои шумо ин лаҳзаҳо мегӯям, тамошобинони азиз? Аллоҳ таоло барои мо ана ҳамон пойҳоро бепул дод, аз мо пул талаб накард, ки мо пои равон дорем, дасте ки меҷунбад дорем, чашме ки мебинад дорем, гӯше ки мешунавад дорем, забоне ки гап зада мешавад дорем. Барои ин аз мо ҳеҷ кас пул талаб накард. Бандаи Аллоҳе, ки Аллоҳ таоло офаридааст, имрӯз барои солим кардани бандаи дигар, яъне сабаб шудан барои ба пой монондани як инсон, садҳо ҳазор доллар талаб мекунад. Ба қадри он Аллоҳи бузургворе, ки барои мо пойро бепулакак додааст, намерасем ва шукр намегӯем. Ва он вазифае, ки барои мо ба дӯши мо мондааст, гуфтааст, ки 5 вақт намоз бояд хонӣ, агар ту муъмин бошӣ, мусалмон бошӣ, иҷро намекунем. Мегӯем, ки аммо як бор намози бомдодро мехонем, ё ки дар як рӯз як бор намоз мехонем, ё ки корам бисёр, намозро қазоӣ мехонем. Охир намози қазоӣ аз куҷо, дар куҷо навишта шудааст, чӣ хел будааст? Кани мефаҳмондед, бо кадом далел намози қазоӣ мегӯед шумо? Онҳое ки мегӯянд, ин гуна мегӯянд, онҳое ки баҳона мекунанд барои хӯрдан вақт доред, ишками шумо шикам талаб мекунад, аммо барои хондани намоз дар вақташ вақт надоред, коратон бисёр аст. Яъне ки кори шумо дар дараҷаи боло будаасту он холиқе ки мову шуморо халқ кардаасту барои мо ҳама чизе ки мо мехоҳем, онро додааст, шукр ва алҳамдулиллаҳ намегӯем. Чӣ гуна ин хел мешудааст? Аз ин хотир то он вақте ки мову шумо солимӣ ба бар дорем, ба қадраш бояд ки бирасем ва шукр ба Аллоҳ гӯем. Чун як рӯз ин нафаре ки ман дар борааш ин лаҳза ба шумо нақл мекунам, шахси солим буд, варзишгар буд ва имрӯз 10 сол қариб мешавад, ки аз ҷо бархоста наметавонад бе кӯмаки ягон нафар. Ва духтурон гуфтанд, ки бо асо барои гаштан садҳо ҳазор доллар лозим аст. Вақте ки мо солим ҳастем, биёед ба қадри солимии худамон расем, ки дер нашавад. Ва ин аст панд, насиҳат ва гуфтаи дӯстонаю бародарона барои шумо, чун ин ёдрасӣ, танҳо ёдрасӣ аст ва чизе ман аз худам намегӯям ва ба чизе касеро маҷбур намекунам. Ва ин ягон, ба қавли баъзеҳо, на гипноз асту на як чизи дигар аст. Ин танҳо муҳаббати дӯстона барои шумо дар ин дунё аст. Пагоҳ оё ман ҳастам ё нестам, ҳеҷ кас кафолат дода наметавонад, ба ғайри ду чизе ки кафолат шудааст: якеш ана ҳамон ризқе ки Аллоҳ таоло барои мову шумо медиҳад, ва дигараш он мавте ки, марге ки барои мову шумо ногаҳон меояд. Ин кафолат дода шудааст, чизи дигар кафолат нест. Бубахшед, тамошобинони азиз, мо давом медиҳем ва баъзе кас эҳсосӣ мешавад. Ва хуб, биёед, ба саволи дигар мегузарем.